Sechka Elegance. Соли барориш 96. намуди берунаи мошин дӯстони азиз. намуд аз қафои мошин. ин паҳлоникои қафош боз задни камера дорад. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, коробкаш механик, венҷа монитор дорад, сентр замок, пробег 226 000 километр пробег. мани ҳолти салони мошин дӯстони азиз. мани ҳолти салони қафои мошин. боз мен инҷа люкам дорад. мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. расходаш 10 та газ киди 90 та мегардад. мани ҳолти мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 881 27 27. Mercedes Benz соли барориш 2005. ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида ҳисобед? ман ин намуд аз қафои мошин ёдовар мешим. ин задни камераам дорад. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, ойначаш кнопочный, пробегаш пробег ҳозир пробегашам бифаҳмем 397 кутост. коробкаш автомат, CD плеер дорад, сентр замок. ин ҳолти салони мошин чӣ хеле ки дида ҳисобед? сиденияш лифт. мани ҳолти салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 3.5 сӯзишвори бензин. расходаш 12-13 литр ва 100 километр мегардад. мани ҳолти мотори мошин. нархи мошин 87 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 702 56 32. мана дӯстони азиз Sechka Elegance соли бароришаш 94 будааст. мақсади ин мошина мо ба навор гирифтани мо ҳамин ки мошин савдо шудагӣ. як шумо дархост мекунедтон ки якҳо мошини савдо шудагӣ ам ба навор гирифта. мотораш 1.8 40 000 сомон ба савдо шудагӣ. 40 000 сомон. ин дохили салонаш чӣ хеле ки дида ҳисобед? 4 электро, коробкаш автомат, титроник, мана CD плеер дорад, сентр замок, пробегаш 338 000 километр. мани ҳолти салони мошин. люкам дорад. боз як бор дигар ёдовар мешавем ки мошини фурӯхтам гуфтан соҳибаш 40 000 сомон ба савдо шудагӣ дӯстони азиз. 600 соли барориш 94 дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин S500 AMG мана қафошгам дестагӣ. ҳозир дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон сиденияш лифт, 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, сентр замок дорад, CD плеер дорад. пробегаш 133 000 километр. мани ҳолти салони мошин сиденияш мехе кожини мебошад. боз мен инҷа люкам дорад. мани ҳолти салони қафои мошин дӯстони азиз.
мотор 3.5 сӯзишвори дизел. расходаш 10-12 литр ки 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 772 39 90. сечки элеганс соли барориш 95. AMG буда полный комплектация. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. навор писанди шумо бошад. ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. чӣ хеле ки дида истодед, сиденияш лифт. 4 электро, коробкаш автомат, титроник, дута сиденияи пеш обогрев, ойначааш мини кнопочный мебошад, центр замок. пробегаш 263 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. мотор 2.2 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расходи газ 10 тв 80-85 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 36 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 797 53 33. мерседес бенз соли барориш 95. ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот бидем дӯстони азиз. дохили салон 2 электро, коробкаш механик, центр замок дорад, CD плеер, пробег. пробегаш нишон намедодааст. ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин. расход чандта газ киди? 90 мегардад. расходаш 10 газ ки 90 километр мегардад. ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 37 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 757 07 84. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзёз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.